салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд то хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. девҳои сурхи шаҳри Манчестер ба пои хезонидани мухлисони худро идома медиҳанд. Ин навбат дар даври ҳаштякниҳоии ҷоми Англия онҳо дастаи Вест Хэмро бо ҳисоби 3-1 шикаст доданд. Як голи дидори мазкурро Алехандро Гарначо баъди иваз кардани ороиши мӯи сари худ ба ҳадаф расонид ва ба аргентиниҳо исбот мекунад ки беҳуда ӯро дар ҳайати мунтахаб сарфи назар карданд. Голи задаи ӯ воқеан бо усули тобнок яке аз беҳтарин голҳои вақтҳои охир дар арсаи футбол аст. Хулас дастаи Эрик Тен Хаг баъди шикаст аз дастаи Арсенал дар моҳи январ бо ҳисоби 2-3 дигар то ин ҷониб ягон маротиба шикаст нахӯрдааст ва шумораи ғолибиятҳои пайдарпай бегоҳи гузашта ба 9 адад расид ва 2 мусовии дигар ҳам доранд. Хулас аз Юнайтед имсол ҳама чизро мунтазир шудан лозим аст, чун онҳо воқеан он дастаеро сохтанд ки ҳаррос ба дили дастаи ҳамсояи худ ва дигар дастаҳои ба қавле гиганти Англия мебошанд. Бозии ояндаи ин даста бо шогирдони Юрген Клоп аст ки онҳо ҳам феълан марҳилаи мушкилтарин ва нав эҳёшавии дубораро паси сар мекунанд. Онҳо феълан бо як бозии кам аз Арсеналу Сити дар мавқеи сеюм қарор доранд ва шумораи имтиёзҳояшон ҳам ба 49 адад мерасад ки ҳамакнун ҳарифи асосии Манчестер Сити барои ишғоли мавқеи дуюм ва ҳатто муддаӣ барои садри ҷадвал ҳастанд. Барои сармураббии зур шудан муҳим набудааст ки ту мӯи сардор ё кал ҳастӣ. Муҳим Роналдуи зурро аз даста пеш карда тавонӣ. Тамом. ба гумонам дастаи Астон Вилла дар миёни дастаҳои англисӣ лоиҳа ва нақшаҳои бузурге дорад. онҳо мисли арабҳо маблағ сарф мекунанд ва ба беҳтаринҳои олами футбол чашм аъло карданд. дуруст аст ки барои дастаи арзандаву шӯҳратманд сохтан сараввал одамони доноро дар курсиҳои идоракунанда ба кор мегирӣ ва доноҳо дар натиҷа дастаи мукаммале месозанд. онҳо барои ин ҳатто аз баҳри Стивен Ҷерард гузаштанд. чанде пеш агар шунида бошед, раҳбарияти бошгоҳи мазкур барои лоиҳаи наверо барои рушди даста ба курсии вазифаи директории бошгоҳ Матеус Алеманиро даъват карданд. Алемани феълан вазифаи директории бошгоҳи Барселонаро бар ӯҳда дорад. баъдан маълум шуд ки ба дастаи англисӣ Алеманиро сармураббии ин даста Унаи Эмери тавсия додааст ки онҳо аз кори якдигар аз наздик шиносанд. дирӯз Матеус Алемани дархости англисҳоро расман рад кард. ин ҳам дар ҳолест ки раҳбарияти бошгоҳи Астон Вилла бо ваъдаи 2 баробар маоши зиёд дар қиёс ба Барселона дархости ҳамкорӣ карда буд. Алемани ҳатто ба маоши 2 карат зиёди феълияш дархости дастаи Астон Вилларо рад намуд. Алемани изҳорот додааст ки ӯ феълан барои пеш бурдани лоиҳаи дастаи Барселона банд аст. аз трансфери футболбозон халос шудем, ба ситами трансферҳои роҳбарон афтодем. Карло Анчелоти гуфтааст ки классикои имшаба мисли ҷанги ҳақиқӣ мешавад. Барселона ташнаи ҷоиза аст ва Реал дастаи таслим мешуданӣ нест. ана барои чӣ бозӣ ба қавле таҳшат мешавад. ёдовар мешавем ки имшаб дастаҳои Барселона ва Реал Мадрид дар даври нимниҳоии мусобиқаи ҷоми Испания андари майдон мешаванд. Карло Анчелоти аллакай нишасти матбуотии худро барпо кард ва унҷо бо дили пур гуфт ки мо ғалаба мекунем. ӯ ҳамчунин қайд кардааст ки мо ба финал наздикем ва кӯшиш мекунем ки тамоми нерӯи худро сарф намоем. дар суперҷом мо бо ҳисоби 3-1 шикаст хӯрдем ва баъдан ҳамаашро ташхис кардем. онҷо ба мо андаке дифоъкорӣ намерасид ва чанд иштибоҳи бозингаронро низ сарфи назар кардан лозим нест ки дар ин бозӣ такрор нахоҳад шуд. аз ин рӯ мо фақат барои ғалаба меравем, гуфтааст Карло Анчелоти. чизи дигаре ки метавонад ғолибияти Реалро бар Барса боварӣ бахштар намояд, ин осеб доштани чанде аз бозингарони калидии дастаи Барса аст. масалан Левандовски, Педри ва Дембеле дар ин рақобат хавиро кӯмак кардан наметавонанд. аммо агар Реал бар зами ин камбудиҳои Барса шикаст бихӯрад, ба мухлисони дастаи шоҳона тавсия медиҳем илтимос ягон 10 рӯз сари худро боло накунед. Модрич пироҳане ки бо он муқобили мунтахаби Марокаш дар ҷоми ҷаҳонии футбол бозӣ карда буд, ба фурӯш гузошт ва маблағи онро барои кӯмаки осебдидаҳои мамлакати Туркия равон кард. Хавбеки Реал он пираҳанро ба сафоратхонаи Туркия дар шаҳри Загреб тӯҳфа кард ва ишора намуд ки баъди дар музояда ба фурӯш рафтан маблағи онро ба зарардидаҳо равон намоянд. инро сафири Туркия дар шаҳри Загреб тавассути саҳифаи Твиттераш расонаӣ кард ва навишт ки ташаккур ба Модрич.
модрич ситораи дастаи реал мадрид ва мунтахаби хорватия пироҳане ки дар бозии аввали гурӯҳии ҷоми ҷаҳон муқобили марокаш ба бар карда буд имрӯз дар сафоратхона ба дасти мо ба сифати ҳадия расид ва мо дар натиҷаи фурӯхта шудани он маблағи ба дастовардаро ба осебдидаҳои заминларзаи туркия равон хоҳем кард, навиштааст Явуз Салим Киран. бозингари 37сола ҳамчунин тавассути як навори видеоӣ муроҷиати худро ба зарардидаҳо расонид ва гуфт ки пурқувват бошед, мо дар ҳама ҳолат бо шумо ҳастем. албатта дастгирӣ кардан дар чунин ҳолат боиси таҳсину офаринҳост, вале ман доим дар чунин ҳолат ба таври қиёс як чизро фикр мекунам. ҳатто футболкаи одамони машҳур метавонанд зиндагии одамони дигарро тағйир диҳанд. бечора пироҳанҳои моро баъди мо додари хурдиамон мепӯшад ва баъди ӯ занҳо ҳамчун олоти тирезашӯӣ истифода мебаранд ва баъдан месӯзонанд. лионел месси барои ҳамдастаҳояш дар мунтахаби аргентина ба муносибати ғалаба дар ҷоми ҷаҳонии футбол яъне қатар 2022 тӯҳфаҳои арзишманд равон кард. медонед чӣ кор кардааст? ба ҳамаи аъзоёни мунтахаб аз мураббиҳо ва футболбозон сар карда то роҳбарони он яктоги айфони тиллоӣ ҳадя намудааст. гуфта мешавад ки шумораи умумии телефонҳои мобилии ширкати айфон 35 адад буд. инро раҳбари ширкати индесинг голд бенҷамин лион расонаӣ кард ва бояд бигӯям ки ин ширкат бештар ба оро додани телефонҳои мобилӣ машғул аст. ӯ гуфтааст ки лионел на танҳо футболбози бузург дар арсаи футбол аст, балки яке аз муштарияни фаъоли ширкати мо мебошад. ӯ баъди ҳамагӣ як моҳи чемпион шудан ба мо робита кард ва гуфт ки мехоҳад ба футболбозон ва штаби мураббиҳои мунтахаби аргентина тӯҳфаи арзишманде равон намояд, вале намехоҳад ки тӯҳфаҳои омодашуда соат ва ё чизи дигаре бошанд. аз ин рӯ ман ба ӯ маслиҳат додам ки чӣ мешавад ба онҳо телефонҳои тиллоӣ равон кунӣ. ӯ дарҳол розӣ шуд ва мо то ин ҷониб пайи омода сохтани телефонҳои мазкур будем, гуфтааст бенҷамин лион. гуфта мешавад ки пушту рӯи айфонҳои мазкур бо металли тилло рӯйпӯш гардиданд. воқеан тӯҳфаи арзишманд не? инро дида ба худ мегӯӣ ки акаллан дарвозабони ҳафтуми аргентина мебудам. имрӯз фурсат фаро расид ки ғолибони озмуни пешгӯикунии рақобати Нурулло Алиевро муаррифӣ кунем. зиёда аз 50 нафар пешгӯӣ дуруст навишта буданд ва ширкати Формула 55 тӯҳфаҳоро ба онҳое медиҳад ки аввалин шуда натиҷаи рақобатро пешгӯӣ карданд ва шартҳоро иҷро намуданд. яъне он ҷо обуна шудан ба ютуб канали Формула 55 яке аз шартҳо буд. хулас он нафароне ки ҳоло номбар мешаванд ҳамчун ғолиб эътироф гардиданд. шаҳриёр ҷалилов, субҳиддини баҳодур, аҳрор бобоев, сироҷиддин султонов, муқим каримов ва шавқат мираҳмедов ғолибони мазкур ҳастанд. аз ин нафарон хоҳиш мекунем ки бо рақамҳои зер дар ватсап ё телеграм ба мо дар тамос шаванд ва омада тӯҳфаҳои худро бигиранд. боқӣ саломат бошед. ба ҳамин тамом то дидор хайр.